рӯзи 26 июли соли равон асосгузори сулҳу ваҳдати миллии пешвои миллат президенти ҷумҳурии Тоҷикистон муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон бо мақсади шиносоӣ аз ҷараёни корҳои сохтмонӣ ба нерӯгоҳи барқи обии Роғон ташриф оварданд. Пешвои миллат муҳтарам Эмомалӣ Раҳмонро сарвазири мамлакат Қоҳир Расулзода ҳамроҳӣ намуда аз ҷараёни корҳои сохтмонии ин иншоот ки айни замон дар 78 қитъа бо сатҳу сифати баланд шабонарӯзӣ идома дорад шинос шуда бо муҳандисону кормандони техникӣ мулоқоту суҳбатҳои судманд анҷом доданд. шиносоии сарвари давлат нахуст аз мавзеи бунёди навбати аввали сарбанди нерӯгоҳи барқи обии Роғон ки яке аз марҳилаҳои муҳими сохтмони ин иншооти гидроэнергетикии мамлакат ба ҳисоб меравад оғоз гардид. дар ин ҷо ба президенти мамлакат муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон иттилоъ дода шуд ки дар вақти сохтмони марҳилаи аввали сарбанд баробари иҷрои корҳои заминӣ васлу насби асбобҳои санҷишии ченкунӣ низ амалӣ гардид. тибқи иттилои масъулон то ба имрӯз дар сарбанди нерӯгоҳ 48 адад асбоби санҷишии ченкунӣ васлу насб ва дар асоси лоиҳа беш аз 45 000 метри мураббаъ масолеҳи сохтмонии геомембрана ки ҳамчун маводи зидди полоишӣ асосан дар кишварҳои Аврупо истеҳсол карда мешавад истифода гардидааст. геомембрана дар қисмати пеши сарбанд қисм ва қабат ба қабат дар якҷоягӣ бо дигар маводи зидди полоишӣ насб гардида ба гуфти масъулони сохтмон амалӣ намудани ин тадбир имкон фароҳам меорад ки оби дохилии обанбор аз пештарғот нагузарад. пешвои миллат муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон коргарони муҳандисию техникии нерӯгоҳи барқи обии Роғонро ҳидоят карданд ки ҳар амали сохтмонӣ дар асоси лоиҳа бо сатҳу сифати баланд иҷро карда шавад, зеро иншооти мазкур ҷузъи асосии нерӯгоҳ ба ҳисоб рафта бунёди саривақтии он пеш аз ҳама дар роҳи расидан ба яке аз ҳадафҳои стратегии ҳукумати мамлакат таъмини истиқлолияти энергетикӣ нақши калидӣ хоҳад дошт. баъди шиносоӣ бо ҷараёни корҳо дар қисматҳои алоҳидаи сарбанди нерӯгоҳи барқи обии Роғон президенти ҷумҳурии Тоҷикистон муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон дар маросими мавриди баҳрабардорӣ қарор гирифтани марҳилаи аввали хати конвейерӣ иштирок намуданд. бунёди хати конвейерӣ ки асосан барои интиқоли маводи сарбанд аз ҷумла сангу шағал ба Сомусоид аст аз ҷониби ширкати Салини Импреҷило сурат гирифта дар ҳоли ҳозир 4200 метрро ташкил медиҳад. корҳои заминӣ ва оҳану бетониро дар ин минтақа мутахассисони ширкати сохтмонии Тоҷик гидроэлектромонтаж ба анҷом расонида васлу насби таҷҳизот аз ҷониби ду ширкати хориҷӣ амалӣ карда шудааст. дастгоҳу таҷҳизоти хати конвейерӣ ки истеҳсоли ширкатҳои бонуфузи Италия, Франсия ва Олмон мебошад дар як соат имкони интиқол додани 3000 тонна сангу шағалро дорад. акнун бо мавриди баҳрабардорӣ қарор гирифтани он аз конҳои алоҳида бе харҷи зиёдатӣ ва сарфаи вақт сангу шағал ва дигар ҷинсҳои кӯҳӣ ба мавзеи бунёди сарбанди асосӣ интиқол дода мешавад. ёдовар мешавем ки барои бунёди сарбанд ва дигар иншооти нерӯгоҳ беш аз 50 миллион метри мукааб омехтаи сангу шағал ва дигар намуди ҷинсҳои кӯҳӣ захира карда шудааст ва имрӯзҳо дар ин самт бо истифода аз техникаю механизмҳои замонавӣ корҳо бо суръат идома доранд.
дар саргаҳи хати камверӣ ҳамзамон ду коргоҳи коркарди маводи шағалзамин сохта шуданд, ки вобаста ба зарурият тариқи автоматӣ ҳама гуна ҷинсҳои кӯҳиро барои истифода дар сарбанд мутобиқ месозанд. бо бунёди марҳилаи дуюм масофаи хати камверӣ маҷмуан ба 9 километр мерасад, ки нуқтаи ниҳоии он мавзеи сохтмони садди асосӣ хоҳад буд. воқеан коргарони муҳандисию техникии нерӯгоҳи барқи обии Роғун ҳар амали сохтмониро бо ҳисси баланди масъулиятшиносӣ иҷро мекунанд, зеро рафти сохтмони нерӯгоҳ таҳти назорати бевоситаи асосгузори сулҳу ваҳдати миллии пешвои миллат президенти ҷумҳурии Тоҷикистон муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон қарор дорад ва ин омил асоси босифат ва мувофиқи нақша пешрафтани корҳои сохтмонӣ мебошад. дар ҳақиқат нерӯгоҳи барқи обии Роғун бо таваҷҷӯҳи хоса ва дастгириҳои ҳамаҷонибаи асосгузори сулҳу ваҳдати миллии пешвои миллат президенти ҷумҳурии Тоҷикистон муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон имрӯз ба як корзори нангу номус табдил ёфтааст. ҳар лаҳза аз ҷониби бунёдгузорони ин кохи нур амале бо сатҳу сифати баланд анҷом меёбад. Президенти ҷумҳурии Тоҷикистон муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон ва сарвазири мамлакат Қоҳир Расулзода бо вазъи имрӯзаи иншооти соҳаи оби шур ва садди муҳофизатӣ шинос гардиданд. ҳамкасбонамон мавзӯъро идома медиҳанд. дар идомаи сафар асосгузори сулҳу ваҳдати миллӣ пешвои миллат президенти ҷумҳурии Тоҷикистон муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон ва сарвазири мамлакат Қоҳир Расулзода бо вазъи имрӯзаи садди муҳофизатӣ ки дар ин ҷо ҳанӯз соли 2015 сохтмонаш ба анҷом расида буд шинос шуданд. садди мазкур дар қисмати поёнии соҳ сохта шуда барои ҳимояи иншооти нерӯгоҳи барқи обии Роғун дар рӯзҳои боришоти зиёд пешбинӣ гардидааст. сад бо баландии 75 ва паҳноии 20 метр бунёд гарида шиддати харобиовари селро барҳам медиҳад. дар ин иншоот ба миқдори 250 000 метри мукааб бетон хобонида шуда ҳаҷми арматураи басташуда зиёда аз 7000 тоннаро ташкил медиҳад. зимни боздид аз ин мавзеъ сарвари давлат ба масъулон ҷиҳати ҳифз намудани иншоот ва саривақт тоза намудани қабатҳои муҳофизатии он дастуру супоришҳо доданд. сипас пешвои миллат муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон аз майдончаи назоратӣ бо рафти корҳои арматурбандӣ ва бетонрезӣ дар қитъаи гузариши нақбҳои сохтмонии СТ1 ва СТ2, бинои идоракунии нерӯгоҳ, корҳои берунаи бинои таҷҳизоти элигазии тақсимкунандаи барқ, ҳолати имрӯзаи садди асосӣ ва фаъолияти сохтмончиён дар иншооти дигари ин мавзеъ шинос шуданд. тавре аён гардид, сохтмончиён то имрӯз корҳои анкергузорӣ, арматурбандии деворҳо ва бетонхобониро дар қитъаи гузариши нақби сохтмонии СТ2 ба анҷом расонида, ҳоло ба арматурбандии қисмати сақф машғуланд. корҳои арматурбандӣ ва бетонхобонӣ дар каф ва деворҳои қисмати нақби сохтмонии СТ1 бо суръат ва сатҳу сифати баланд идома дорад. теъдоди умумии сохтмончиён дар ин мавзеъ аз 200 нафар бештар буда, барои онҳо шароити мусоиди корӣ фароҳам аст. барои пешрафти корҳо масолиҳи сохтмонӣ ва техникаву механизми зарурӣ муҳайё буда бехатарии сохтмончиён пурра таъмин мебошад. дарозии нақби сохтмонии қабати якум 1365 метр ва нақби қабати дуюм 1382 метрро ташкил медиҳад. президенти мамлакат муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон дар нерӯгоҳи барқи обии Роғун ҳамчунин бо таҷҳизоти элигазии тақсимкунандаи барқ ки дар масоҳати 1850 метри мураббаъ васлу насб гардидааст шинос шуда аз ҷараёни корҳои сохтмонӣ дар ин мавзеъ дидан намуданд. дар ин иншооти болопӯшида 19 адад дастгоҳи элигазии 500 киловолт ва 4 адад дастгоҳи элигазии 220 киловолт насб гардидааст. масъулон таъкид доштанд ки дар ин ҷо корҳои васлгарӣ беш аз 90% ба анҷом расидаанд. ба сарвари давлат иттилоъ дода шуд ки интиқоли нерӯи барқ аз ин иншоот ба системаи ягонаи энергетикии мамлакат тавассути 6 хатти барқи ҳавоии 500 киловолт сурат мегирад. ҳамчунин аз таҷҳизоти мазкур тавассути як хатти дузанҷираи 220 киловолт то зеризгоҳи барқии шаҳри Роғун нерӯи барқ интиқол дода хоҳад шуд. дар маҷмӯъ бино аз толори таҷҳизоти элигазӣ, долонҳои ноқилгузар, низоми автоматии оташхомӯшкунӣ ва низоми ҳавотозакунӣ иборат мебошад. дастгоҳу таҷҳизоти худкори низоми оташхомӯшкунӣ пурра васлу насб гардидааст ва он дар сурати сар задани сӯхтор ба таври автоматӣ фаъол гардида иншоотро эмин
نگاه می‌دارد. بنیاد میدانچه تجهیزات بیرونه باشد در قسمت چپ انشاءات با مرام جریان دارد. در این موضع 6 عدد автотранسفورماتر 500 220 25 75 3 عدد ریاکتور زمین پیوندی 500 کیلوولت و 2 عدد ترانسفورماتر احتیاجات داخلی نیروگاه وصل و نصب کرده می شود. کارهای بتون خوابانی در ته‌کرسی‌های تجهیزات بیرونی 500 کیلوولت پرره اجرا گردیدند. در شفت انشاءات تجهیزات تقسیم کننده برق بنای تکنولوژی عبارت از 5 آشیانه و تهخانه بنیاد گردیده. عین زمان کارهای رنگ‌آورکنی داخل بنا و وصل و نصب دستگاه و تجهیزات ادامه دارد. طبق معلومات در آشیانه یکم بنا تجهیزات احتیاجات داخلی و شکاف‌های نظام جریان دائمی وصل و نصب کرده شده. آشیانه‌های دوم و سوم برای آزمایش‌های شیمیایی، حجره‌های اکومولاتوری، آزمایشگاه‌های الکترotechniکی و گذراندن ناقل‌ها پیش بینی شده‌اند. آشیانه چهارم باشد با شکاف‌های حمایه ریلی‌ای و اتوماتیک کننده مجهز می‌گردند. آشیانه پنجم بنا برای حجره‌های کاری در نظر است. اساسگزار صلح و وحدت ملی پیشوای ملت پرزیدنت جمهوری تاجیکستان محترم امامعلی رحمان با سرعت و صفت کارهای ساختمانی بهای بلند داده از مسئولان و بنیادگران نیرگاه دعوت به عمل آوردند که من بعد نیز هنگام اجرای کارها به صفت مصالح ساختمانی اهمیت اولین درجه دهند و انشاءات را جوابگو به طلبات امروزه بنیاد نمایند تا 100 سالها به مردم خدمت رساند. талори мошинҳо ва бинои трансформаторҳо аз минтақаҳои муҳими иншооти асри нерӯгоҳи барқи обии Роғун маҳсуб меёбад. дар идомаи сафари кории худ ба ин нерӯгоҳ асосгузори сулҳу ваҳдати миллӣ пешвои миллат президенти ҷумҳурии тоҷикистон муҳтарам эмомалӣ раҳмон бо рафти корҳои сохтмонӣ дар ин минтақаҳо шинос шуда ба кори сохтмончиён баҳои баланд доданд. дар нерӯгоҳи барқи обии Роғун асосгузори сулҳу ваҳдати миллӣ пешвои миллат президенти ҷумҳурии тоҷикистон муҳтарам эмомалӣ раҳмон ҳамчунин аз рафти иҷрои корҳо дар минтақаҳои муҳими иншоот, толори мошинҳо ва бинои трансформаторҳо шинос шуданд. тавре ба президенти мамлакат муҳтарам эмомалӣ раҳмон иттилоъ дода шуд, дар ин ҷо иҷрои корҳои сохтмону васлгарӣ, пармакунии чоҳҳо барои гузоштани анкерҳо, корҳои сементатсионӣ тибқи шартнома ва мутобиқи ҷадвали умумии сохтмон бошад, васлу насби таҷҳизоти гидратурбинӣ аз тарафи мутахассисони хориҷию ватанӣ идома доранд. иттилоъ дода шуд ки корҳои ҷамъоварии ротор ва статори гидрогенератори рақами 6 пурра ба охир расида. аз озмоишҳои баландшиддати барқӣ бо шиддати тағйирёбандаи 36.5 киловолт ва гидравликӣ бо фишори 12 атмосфера гузаштааст. васли такягоҳҳои манкунии ротор ба анҷом расида. ротори генератори рақами 6 бо вазни 850 тонна ба кратери гидроагрегати рақами 6 интиқол дода шуд. интиқоли статори генератори рақами 6 ба кратери гидроагрегати рақами 6 низ анҷом ёфт. дар майдончаи васлгарии муваққатии толори мошинҳо васлу насби стерженҳои печакҳои статори генератори рақами 5 ба итмом расидааст. то имрӯз дар атрофи камераи спиралӣ ва шахтаи турбина 3944 метри мукааб бетон хобонда шудааст. ҳаҷми умумии бетони хобондашудаи қисмати гидрогенератори рақами 6 зиёда аз 16000 метри мукаабро ташкил медиҳад. ҳамзамон васлу насби таҷҳизоти турбина идома дорад. дар атрофи шахтаи генератор васли системаҳои бо об хунуккунии агрегати рақами 6 ва дар толори трансформатори рақами 6 системаи бо об хунуккунии трансформатор тибқи лоиҳа оғоз гардидааст. дар нақбҳои ноқилгузар, толори мошинҳо ва бинои трансформаторҳо васли қубурҳои системаи сӯхторхомӯшкунӣ идома дорад. бетонхомонӣ дар атрофи зону ва қубури ҷабандаи турбинаи рақами 5 ба анҷом расида. дар сатҳи 956 метр 12 адад такягоҳи оҳанини қутрашон 325 мм барои ба болои он гузоштани статори турбина васл карда, барои устувории такягоҳҳо гирду атрофи онҳо арматурбандӣ шудааст. статори турбина дар кратери рақами 5 васлу насб карда шуд. васли камераи спиралӣ дар кратери зикргарда ба анҷом расида, аз озмоиши гидравликӣ гузаронда шуд. корҳои арматурбандӣ дар гирди панели спиралӣ идома дорад. дар майдончаи васлгарии муваққатии ҷамъкунии дарвозаи даврашакли агрегати рақами 5 қутраш 9500 мм ва ҷамъкунии сарпӯши турбина ба охир расонда, ба кратери рақами 5 васлу насб карда шуд. ҳаҷми умумии бетони хобондашудаи қисмати гидрогенератори рақами 5 9088 метри мукаабро ташкил медиҳад. корҳои нақбканӣ дар қисмати агрегати рақами 4 дар ҳаҷми 7393 метри мукааб ҳаффорӣ ва 1888 метри мукааб бетонхобонӣ иҷро шудааст. васлу насби анкерҳои АЖГ ба дарозии 9744 метри тӯлонӣ иҷро гардидааст.
ҳаҷми умумии корҳои бетонхобонӣ дар толори мошинҳо бо назардошти қубурҳои ҷаббанда ба 32924 метри мукааб ва васлу насби оҳанфулӯзот ба 1082 тонна расидааст. моҳона ҳаҷми корҳои нақбканӣ 3131 метри мукаабро ташкил медиҳад. зимни шиносоӣ бо рафти корҳо дар толори трансформаторҳо ба сарвари давлат муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон иттилоъ доданд, ки дар сақф ва деворҳои бинои трансформаторҳо васлу насби анкерҳои минтақаи агрегатҳои рақамҳои 4 то 6 ва васлу насби болорҳои оҳану бетонӣ пора ба анҷом расидааст. корҳои нақбканӣ ва мустаҳкамкунии агрегатҳои 1 то 3 дар бинои трансформаторҳо тибқи ҷадвали иҷроиши корҳо барои гузарондани трансформатори асосии рақами 6 муваққатан мавқуф гузошта шуда, дар агрегатҳои рақамҳои 4 то 6 ба итмом расидааст. ҳаҷми умумии бетони хобондашуда бо назардошти майдончаи васлгарӣ 17366 метри мукаабро ташкил медиҳад. корҳои ҳаффории коллекторҳои 1 то 3 идома дошта то имрӯз дар ҳаҷми 13607 метри мукааб нақбканӣ ва 4035 метри мукааб корҳои бетонхобонӣ иҷро шудааст. ҳаффории шахтаи насосҳои обкаш пора ба итмом расида, корҳои бетонхобонӣ тибқи нақша идома доранд. айни замон дар ҳаҷми 5192 метри мукааб бетон хобонда шудааст. баъди шиносоии пурра бо рафти корҳо дар толори мошинҳо ва бинои трансформаторҳо, асосгузори сулҳу ваҳдати миллӣ пешвои миллат президенти ҷумҳурии Тоҷикистон муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон ба коргарону мутахассисон ва роҳбарияти нерӯгоҳ барои иҷрои тадбирҳои муҳиму мушаххас баҳои баланд дода, онҳоро ба идомаи корҳои босифату саривақтӣ ҳидоят карданд. тавре маълум аст, аз рӯи нақша агрегати якуми нерӯгоҳи барқии обии Роғун бояд тирамоҳи соли 2018 мавриди баҳрабардорӣ қарор дода шавад. ба фаъолият оғоз кардани агрегати якуми ин иншооти муҳими мамлакат қадами устувор дар роҳи татбиқи яке аз ҳадафҳои асосию стратегӣ расидан ба истиқлолияти комили энергетикӣ мебошад. роғун аз ҳама ҷиҳат, аз ҷиҳати сохтмон, мавқеи ҷойгиршавӣ, истеҳсоли нерӯи барқи аз лиҳози экологӣ тоза ва дигар хусусиятҳои хоси худ дар ҷаҳон нодиртарин иншооти энергетикӣ маҳсуб меёбад. кор дар ин макон шабонарӯзӣ ба роҳ монда шуда, сохтмончиён нақша доранд, ки дар муҳлати муайян гардида нахустин агрегати ин иншоотро бо сифати баланд ва ҷавобгӯ бо талаботи стандартҳои байналмилалӣ мавриди истифода қарор диҳанд. асосгузори сулҳу ваҳдати миллӣ, пешвои миллат, президенти ҷумҳурии Тоҷикистон муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон бо ҷараёни корҳои сохтмонӣ дар қитъаи гузариши нақбҳои сохтмонӣ ST1 ва ST2 шинос шуданд. дар доираи боздид аз нерӯгоҳи барқи обии Роғун, асосгузори сулҳу ваҳдати миллӣ, пешвои миллат, президенти ҷумҳурии Тоҷикистон муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон бо ҷараёни корҳои сохтмонӣ дар қитъаи гузариши нақбҳои сохтмонӣ ST1 ва ST2 аз наздик шинос шуданд. иттилоъ дода шуд, ки то имрӯз дар қитъаи гузариши нақби сохтмонӣ ST2 корҳои анкергузорӣ, арматурбандии деворҳо ва бетонхобонӣ анҷом ёфта, рангубор ва арматурбандии қисмати сақф бо ҷалби мутахассисон идома дорад. бо ҷалби сохтмончиён дар қитъаи гузариши нақби сохтмонӣ ST1 низ корҳо бо маром идома дошта, тибқи нақша ҳаҷми умумии корҳое ки дар ин қитъа бояд анҷом ёбад 36000 метри мукаабро ташкил медиҳад ва пешвои миллат иттилоъ доданд, ки то имрӯз 15000 метри мукааб аз ҳаҷми умумии корҳо ба сомон расонида шудааст. тавре маълум гашт, дар қитъаи гузариши нақби сохтмонӣ ST1 корҳои анҷомёфтаи нақбканӣ зиёда аз 10000 метри мукаабро ташкил дода, ҳамчунин 3000 тонна арматур дар қисматҳои сохтмонӣ бандобаст гардидааст. корҳои арматурбандӣ ва бетонхобонӣ дар каф ва деворҳои қисмати гузариши нақби сохтмонӣ ST1 бо суръат ва сатҳу сифати баланд идома дорад. барои саривақт таъмиру тармим намудани нақби сохтмонӣ ST2 шахтаи таъмирии амудӣ бунёд карда шудааст ва сохтмони ҳамин гуна иншоот дар нақби ST1 низ идома дорад. тибқи лоиҳа қитъаи гузариши нақби сохтмонӣ ST1 то оғози фаъолияти нахустин агрегати нерӯгоҳи барқи обии Роғун пурра анҷом ёфта, мавриди баҳрабардорӣ қарор мегирад. сарвари давлат ҳамчунин аз рафти омодагии бино ва таҷҳизоти гидромеханикӣ барои обгузаронии селобаи эҳтимолӣ боздид намуда, бо ҷараёни иҷрои корҳо ва гузарондани селобаи эҳтимолӣ 2018 аз наздик шинос шуданд. дар ин иншоот корҳои нақбканӣ ба анҷом расида, дар қисматҳои алоҳида корҳои бетонхобонӣ идома дорад. 4 адад дарвозаи таъмирию садамавӣ, ки ҳар кадоме зиёда аз 263 тонна вазн дорад, насб шудааст. зимни шиносои баробари давлат иттилоъ доданд, ки насби гидроприводҳо дар ин иншоот пурра сомон ёфта, дарвозаҳои таъмирию садамавӣ бо низоми автоматикӣ омодаи коранд. ҳамчунин дар бинои таҷҳизоти гидромеханикӣ 2 крани пулшакл, ки ҳар кадоме иқтидори бардошти то 80 тонна борро дорад, васлу насб шудааст.
тавре иттилоъ дода шуд бино ва таҷҳизоти гидромеханикӣ барои обгузаронии селобаи эҳтимолӣ дар нақби сохтмони ст3 ҷойгир буда дар хизматҳои алоҳидаи ин нақб корҳои сохтмонӣ идома дорад. дар ин нақб корҳои нақбканӣ асосан пурра анҷом ёфта, кандани нақбҳои ёрирасон идома дорад. моҳона ҳаҷми миёнаи истифодаи оҳанфулӯзот аз ҷумла варақаҳои оҳанӣ дар ин иншооти васлу насб гардида 216 тоннаро ташкил медиҳад ва ин нишондодҳо аз оғози корҳои сохтмонии нақби мазкур дар маҷмӯъ ба 9074 тонна расидааст. асосгузори сулҳу ваҳдати миллӣ, пешвои миллат, президенти ҷумҳурии Тоҷикистон муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон зимни шиносоӣ ва суҳбату мулоқот бо сохтмончиён онҳоро барои иҷрои саривақтиву босифати корҳо даъват намуда ба масъулини ҷиҳати назорати сифати сохтмон дастуру ҳидоятҳои муфид доданд. баъди боздид дар ҷараёни корҳои сохтмонӣ дар иншооти бузурги энергетикии кишвар ва суҳбати самимӣ бо сохтмончиён, пешвои миллат муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон бо фаъолони шаҳри Нурофарин, Роғун машварати корӣ доир намуданд. дар соли 2018 мавриди истифода қарор гирифтани агрегати якуми нерӯи барқи обии Роғун мавзӯи асосии машварати кории асосгузори сулҳу ваҳдати миллӣ, пешвои миллат, президенти ҷумҳурии Тоҷикистон муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон бо фаъолони шаҳри Роғун буд. ҷузъиёти мавзӯъ дар гузориши ҳамкасбонамон аз хадамоти матбуоти президенти ҷумҳурии Тоҷикистон. 26 июл дар шаҳри Роғун асосгузори сулҳу ваҳдати миллӣ, пешвои миллат, президенти ҷумҳурии Тоҷикистон муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон бо роҳбарону масъулони нерӯгоҳи барқии обии Роғун ва фаъолони шаҳри Роғун машварати корӣ доир карданд. сарвари давлат муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон дар оғоз таъкид доштанд, ки ҳадаф аз баргузории машварати имрӯза натиҷагирӣ аз корҳои сохтмонӣ иҷрошуда, омодагии ҳамаҷониба ба маросими ба истифода додани агрегати якуми нерӯгоҳи барқии обии Роғун дар соли 2018 ва вазифагузорӣ барои давраи семоҳаи дигари соли 2018 мебошад. дар кори машварат нахуст гузориши сарвазири ҷумҳурии Тоҷикистон, раиси шӯрои нозирони ҷамъияти соҳмии кушодаи нерӯгоҳи барқии обии Роғун Қоҳир Расулзода оид ба иҷрои корҳои сохтмонӣ дар нерӯгоҳ шунида шуд. дар ҳисоботи сарвазири мамлакат раиси ситоди ҷумҳуриявӣ оид ба сохтмон ва ба истифода супоридани иқтидорҳои ҷамъияти соҳмии кушодаи нерӯгоҳи барқии обии Роғун Қоҳир Расулзода таъкид гардид, ки аъзои шӯрои нозирон барои дар амал татбиқ кардани дастуру супоришҳои пешвои миллат ва иҷрои нақшаи чорабиниҳо оид ба ҳалли кулли масъалаҳои муҳандисию техникӣ, риояи стандартҳои ҷаҳонӣ, ҷалби техникаву технологияи муосир, истифодаи оқилонаи мошину механизмҳои мавҷуда, назорати сифати корҳои иҷрогаштаи сохтмонӣ, тарбияи бунёдгарони ояндаи нерӯгоҳҳои азим, ба хусус расидан ба истиқлолияти энергетикии кишвар тамоми тадбирҳои мушаххас андешида шуд. дар кори машварат ҳамчунин ҳисоботи директори генералии ҷамъияти соҳмии кушодаи нерӯгоҳи барқии обии Роғун Хайрулло Сафарзода ва намояндаи ширкати Салини Импреҷило Лучано Чикония оид ба иҷрои ӯҳдадориҳо дар самти анҷоми корҳои сохтмонӣ дар нерӯгоҳ шунида шуд. президенти мамлакат муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон зимни таҳлили корҳои иҷрошуда ва омодагӣ барои ба истифода додани навбати агрегати аввали нерӯгоҳ таъкид доштанд, ки ноил шудан ба яке аз ҳадафҳои стратегии миллӣ таъмин намудани истиқлолияти энергетикии кишвар барои рушди босуботи иқтисодиву иҷтимоӣ ва баландбардоштани сатҳу сифати зиндагии мардум аҳамияти ниҳоят бузург дорад. афзалият додан ба соҳаи гидроэнергетика ва бунёди иқтидорҳои нави энергетикӣ дар давраи соҳибистиқлолӣ натиҷаҳои самарабахши худро дода истодааст. натиҷаи ҳамин талошҳову тадбирҳо буд, ки бори аввал дар зимистони солҳои 2017-2018 мардуми Тоҷикистон ва соҳаҳои иқтисодиву иҷтимоӣ бо нерӯи барқ бемаҳдудият таъмин карда шуданд. барои расидан ба ҳадафҳои дигар бошад, сарвари давлат ба ҳукумати ҷумҳурии Тоҷикистон, шӯрои нозирони ҷамъияти соҳмии кушодаи нерӯгоҳи барқии обии Роғун ва дигар коргарону пудратчиён супориш доданд, ки бо истифода аз ҳар як вақти мусоид барои дар амал татбиқ кардани ҳадафҳои созандаи давлату ҳукумат талош варзанд. дастур дода шуд, ки барои расидан ба ҳамаи мақсаду мароми нек бояд ӯҳдадориҳо бо сифат иҷро гардида, корҳои сохтмонӣ, сарфи маблағҳои буҷетӣ таҳти назорати ҷиддӣ гирифта шавад. ҳамчунин иҷрои босифати корҳо, дастрасии масолиҳи босифати сохтмонӣ, ҳамкории зичу пурсамари фармоишгар бо ширкатҳои пудратии дохилу хориҷ таъмин карда шавад. дар охир сарвари давлат ба ҳукумати ҷумҳурии Тоҷикистон роҳбарияти нерӯгоҳ барои таҳияи нақшаи чорабинӣ оид ба истифода додани навбати аввали нерӯгоҳи барқии обии Роғун дар фасли тирамоҳи соли ҷорӣ супоришҳои мушаххас доданд. супориши дигар ба ҳукумати ҷумҳурӣ оид ба таъсиси ситоди ҷумҳуриявии ободониву кабудизоркунӣ
барои шинонидани дарахтони гуногуни сояафкану ороишӣ қад-қади шоҳроҳи ваҳдат то шаҳри Роғун дода шуд. баъди анҷоми кори машварат бо иштироки аъзои шӯрои нозирони ҷамъияти сомии кушодаи нергоҳи барқии обии Роғун, дар ҳамин ҷо ҳисоботи раиси шаҳри Роғун Билол Иброҳим оид ба иҷрои корҳои ободониву созандагӣ шунида шуд. президенти мамлакат муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон ба иқдомҳои шоистаи сокинони шаҳри Роғун барои дастгирии сиёсати созандаи роҳбарияти давлату ҳукумати кишвар баҳои арзанда дода, онҳоро ба анҷоми тадбирҳои навбатӣ барои истиқболи сазовори 30-солагии истиқлолияти давлатии ҷумҳурии Тоҷикистон ҳидоят карданд.